لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. тамошобинони азиз, рӯзи саиди ҷумъа муборак боша ҳамагитонда дӯстони азиз. влоги имрӯзаро аз ана ҳамин фатир тини кардан сар мекунем дӯстони азиз. ман фатири варақӣ кардам, зуволаро тини кардам, рӯғану ҳама чизоша кардам, печонда мондум фатирао. баъдан мактаб ба сари кӯдака рафтам, кӯдака дарс гирифтам, омадам ки зуволамон хушрӯ гирифта. ана михел карда тини кардаму парш кардаму духовкада мемонем дӯстони азиз, то ки фатирмон тайёр меша ва салатша тайёр мекунем. бигем шакаро боша, ама помидору бодирингу ҳамин зелина ва ёшада дӯстони азиз. қуртоби мо тайёр шуд дӯстони азиз. ана ҳам михел омада ба мо иштиёи таом, кадоми хӯрдаса ба ваё ҳам иштиёи таом. дӯстони азиз, ана ин навораи тоҷикистон ба ман рӯӣ кардан. ирӯз кулчаҳои очагие тамошобинони азиз. ина тандира алов кардан, ази тандир сафед меша, бигем метаспа, баъдан кулчапазия сар мекунанд.
тамошобинони азиз килчаро пухта гирифтанд. дар алоби килча бигем булучка пухтесиянд. тамошобинони азиз ина светам набоша, дар тандарам булучкаро пухта мешида. тамошобинони азиз ина марҳамат булушкорам сирх шиданд. дар як алоби тандир чанд коршона буд карданд. дӯстони азиз килча пухтан, булучкаро пухта гирифтан, баъдан дар тандир мондан, обора барои обои торад мондан. бигем дӯстони азиз ки онами хел обо гарм мешавад. вақти свет набошад дигар чӣ илоҷ, дар як алоб чанд кора буд мекунӣ. ина чойникора мондан, ҳама чизора оби гарм тайёр. бигем тамошобинони азизи навораи тоҷикистонро им кардан. беҳад навори аҷоибот ба ман чиқа маъқул шид. и бақлашкарам хел шуқӣ карда мондан. тамошобинони азиз дар иҷа боша бо банка маҳкам кунӣ, бо тайёрӣ ба зимистона. ман ами хеле рӯз банкаҳоро ҳамаша шуштум. аввалаш гуфтум сиёнка кунам, шумо да партум ки бинен. дӯстони азиз аввал нами чӣ хале ки диден, ман да тифал паритсашон кардам банкаҳоро, кришкоша да об мондум ҷӯшид. баъда нами хел ҳама чизоша андохтум дуруштаву уксусу ҳамун чизои хай дар вай влогом гуфтагим. баъдан обша мерезем. дӯстони азиз баъд савол кардед ки ҳамин обша шумо чанд бор мерезе, хе алиш мекунед? ман охе намекунам. дӯстони азиз ҳамин оба ки рехтам сразу маҳкам мекунам. ягон бор ман обша алиш кардагӣ нестам. тамошобинони азиз гуфтам ҳамиша сиёнка кардан напартам, лекин бисёр барои хотири саволҳои шумо тамошобинони азиз ки бисёриёт пурсиден ки ҳамин обша алиш мекунӣ ва ҳамин хел саволо шид. барои ҳавай гуфтам биё ай ҳамин якумаш чӣ хел паритса мекунам, банкара чӣ кор мекунам, ҳамаша шумо да нишон дидем. ҳамин навор да чӣ хеле ҳаста, аммо вақти кор карданам ҳамин буд. ман ягон ҷоша набридам, ягон чӣ накардам. тамошобинони азиз як бор обша рехтам, на да пеши худом мисол камерада ҳастай ҳамаш сразу маҳкам кардам. обша ман ягон бор алиш намекунам. чанд соле ки бигем ҳамин маскода ман маҳкам кардистам, ҳамин хел дар тоҷикистонам ҳамин хел маҳкам мекардаму ҳо моҳои сентябр да ман бигем сар мекардам. бодринга маҳкам карданша дар тоҷикистонам ҳавои гармда ягон бор ман накардам. рости намепарид неким. баъд тоҷикистонда ба хали закривалка хати маҳкам мекардам. хели бигем хе кришко хати не. тамошобинони азизи влоги арала шид. бигем иқа ай тоҷикистон, иқа ай москва. ин навор давоми ҳамун килчабандия бигем дӯстони азиз. исан ҳавлиноша намехе пишти хонашонда об рафтиста, ариқи калон об меравад дар пишти хонашон. беҳад аҷоибота. ва бинен чӣ хел фасони хушрӯа. хайр тамошобинони азиз влоги имрӯзаро дар ҳамин ҷо ба охир мерасонем. аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. подписчиконе ки нав ба канали мо омаден, хуш омаден. раҳмат барои дастгириҳотон, барои суханҳои хуб. шумо ҳастем ки канали мо пеш рафтестай. тамошобинони азиз касоне ки подписатсия кардагӣ нестай, обуна шудагӣ нестай, обуна шавен, подписатсия кунен ва дигаронам равон кунен то ки ба канали мо шунос шавад. тамошобинони азиз хайр дар паноҳи худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеои оянда худованд ҳамагитон нигаҳбон бошад.